салому алайкум мухлисони ММА ба канали Шермардон хуш омадед. Дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. Ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. Барои ҳамкорӣ ва ё реклама дар WhatsApp дар рӯи экран бода нависед. Расман ҳарифи варзишгари тоҷик Фаридун Одилов дар лигаи SCA маълум шуд. Акнун 27 январ варзишгари тоҷик Фаридун Одилов рекорд 14-2 бо варзишгари озарбойҷонӣ Элмар Гасанов рекорд 6-0 дар турнири SCA 151 дар Казан мехӯранд. Ин хабар расман дар саҳифаи аслии SCA гузошта шуд. Агар шумо дар бораи рақиби Фаридун маълумот гирифтан хоҳед, дар ҳамин видео ҳозир лайк гузоред ва мо пешниҳоди шумо мекунем. Чун ҳар вақта барои дастгирии варзишгари тоҷик дар комментария Фаридун ба пеш нависед. Хайр дӯстони азиз, обуна шуданро фаромӯш насозед то видеоҳои баъдӣ саломату сарбаланд бошед. дӯстони азиз, барои дархост кардани ин либосҳо метавонед дар WhatsApp дар рӯи экран бода нависед. Инчунин интернет магазини мо дар Telegram силкааш дар комментария ҳаст. Дар омада беҳтарин либосҳоро дархост карда метавонед.